дар бораи видеое ки шумо дидем. Аввалаш ки худованд ҷоша ҷаннат кунад ҳам бачара каме азобро кашидааст. Дуюмаш и кораҳо падараш кардагия барои 600 сомон мега ки ман мақсад я буртра қапида будам мантра мақсад проучитат кардам а чхел проучиташ каги буд якам борира ҳеч ка намедна мақсад ина ту бо ҳами кора такрор кай ина бо ноз кашиди пул дизиди гирифти нигах кунед вақте ту худат я мардаки калона як бод белави гура шидааст ту худат нос мекашӣ фарзанди та чи брат бигира ту худат накашӣ ки бам гум ки ҳо тарафи фарзанд буд ки мақсад ман падари ту намекашам ту ки ту мекашӣ когда ту худат пеш фарзанди худат нос мекашӣ да кисату пачка нос мекашӣ мебари би хуна то ки дахна далави то хуш мебини ай фарзанда ту чиш дат мекунӣ ё ки ту худат да кудакит значит ҳам хеле фарзанд буди раста носкаши уже пиршида рафтай ту имрӯз ай фарзандат чӣ мехоҳӣ ту ай фарзанд имрӯз чӣ дар кор буд худованди меҳрубон тура зону додааст неужели намешид ки ту бушнунӣ ҳам фарзанда бифаҳмонӣ мақсад роҳи фарзанда биёвӣ ё ки ай ту пул дизидааст о ҳам фарзанда значит ту ҳами хел таълиму тарбия додагӣ ҳами хеле таълиму тарбия додагӣ қати зантон ки ҳами хеле шидагия ки дӯст биромадааст значит недовоспитали ки гунаҳгора ки бурай ки шумо фарзанди худна недовоспитат кардагие одамое ки меган ина ҳози агарам бача например кисаи шумо пул медизид шумо мерафтед дар милисахона заявление менависед а дар ҷае ки падари худш хелаш карда шумо доду фиғона гирифтагӣ охо нигах кунед даже если кисае кас пул медизид мерем заявлениеро менависем рост мегӯй ҳо не ки мо заявлениеро менависем дар милисахона намеран дар пушти ягон машина банданаш катайсаш дорнан айраҳи душанбе торигара ё ки ям хелаш мекардадан не охи вы пула мегардун медодуд мегуфтиш ина бра кор ку ту пулина гардун бути дар ҷа гап догӯя ки падар чӣ хел падар дилшид тарафи фарзанди худш ҳами кора бикуна и шумо бо мегӯед ки агар озя медизидира нехел мекард адаҷа хистаи хеле гап кардаси гап дар бораи падара а когда фарзанди ту ай ту пул медизда еще раз говорю это говорит о том что ты худат фарзанда недовоспитат кардай ты худат нос кашидай нишон додай гуфтай ки бачаам ина бин ман я нос кашам ту я мани брат биги ту я мани ёд биги дар бораи модари ям бача вообще я в шоке неужели шӯи ту фарзанди тура меёра сараш дридагӣ танаш кандагӣ и ту бо хаб мекунӣ неважно что шӯи ту тура там гад ки талоқат мекунам ё ки дамта биги не гап дар бораи фарзандай ту модари ту раҳм бояд дошта бошӣ ту нах модашкамат гардондаеш ту шири модара додагиеш и неважно доҷи шӯи ту чит мега намега агар даже бигем ки например агар тарсондагиш боша ту хестай қати шуд шуштай шуд танаша тоза кардай мегрези мерай мегӯй тай хокиш кунӣ вообще изо намекашӣ модари мундаст ё ки не кай ҳами кора кардаи сабзи шумо ай аллоҳ натарсиде кай кора ба ҷои кардани бидӣ последнее барои чӣ ман видеоро гирифта мондум барое ки пеш ами видео не видеоидаги будам дар ҷоя занак мегира духтарчаи сесолаша ба хумчук ҳамқа мезана мега ки бетра киртаи нав харидагем ту нигах чхелка киртата у кудаку та бармани дарош та чушмош мезана да дистош просто видеоро мегум та да ҷош куркам потому что гуфтам агар я бурга гирнушнуку чун дилам харо мекуна чхел дилтун мешава шумо нах модашкамтун фарзанд мегардонед ширшун метие и баъд просто мехезем хел мезане латшун мекунед шуморо дилтун чхел мешава я не понимаю и видеоро мондагим ки дига касо ақл пайдо кунанд ҳами хеле пайрав накунанд и дар бораи ки мега ина муқомат мақсад қапидуш 20 сол срок шудагия 20 сол че беура 20 сол че 16 сол фарзанд калон кард киштанаш ҳичи буд ку утари ноодама бояд анун хел бичаспунӣ анун хел сувориш бикунӣ анун хел катайсаш бидорунӣ иҷа даже то нест ки просто корчаш бизанӣ пистолеташ бизанӣ 30 сол бишна 50 сол не и 20 соли шумо ҳичия лично ман ай худам талаб мекунам ки бигиран ҳамин ҳоле ки ҳамин чоре ки дар фарзанди худаш кардак бигири ҳамин ҳола бирасунеш ан метараш бикунӣ. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед, албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.